Иними ширинай остин ина амиқая. Ма бояд ай киртави зор бурорум. Тури сетишни шуморам истифода барен. Ҳарзи духча бинен ки ина ами ду тараф иним хеме гирен. Ай ҳами ҷош маҳкам мекинеша ки ҳами шарикона ғалта. Дарони ида шарик мемонум. Осон шавад ҳарзи часпонданаш. Чениш мекинен ки бо вазбини бад нашава. Як қошиқча бас сайда. барои поёни остинаш иним хали дублерини среднира мемонем духтаро. барои байни ҳамира дидем ки чӣ хел омад. озира бо таги дарзда дурустш мекунем. дублерина авирлог мезанем. ина ҳами хел болои ҳамида мемонем. байна меёвем. ҳамихе мемонем шаю медузем. ша тайёр кардам. Немихе мемонеша намира анами қа сантиметр мемоненда дидестен ки ҳами ба гиҷома деста бинен ки ду тазарда ду тасияй бо ай параш ду тазарда дига остини мо тайёр шуд. як бор нигаҳ кунем ки чӣ хел омада. ҳар тараф мерава анами шарикора бисёри баъд андохтанам дар кор нест. дарани и турда бо вазбини баъд меша безеб мешавад. ай болош ручной рафтак шмохтон диден. ай пушт бо нигаҳ кунем ки чӣ хел омадагӣ. кори аккуратни тоза. И ғавс омадагӣ нестай ки баъд бирасата.